бинандагони азиз салом. нашри аввали барномаи фурсати баён аст тақдим аз студияи фонус минбари андешаи рӯзномаи ҷумҳурият. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон моҳи марти соли 2022 барномаи рушди соҳаи харгӯшпарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2022-2026-ро қабул кард. саволе ба миён меояд ки чаро ин соҳаи сердаромади бахши кишоварзӣ дар ҷумҳурӣ тоза мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. ҳоло дар ҷумҳурӣ чӣ қадар харгӯш парвариш меёбад? оё ин нишондиҳанда қонеъкунанда аст? татбиқи ҳадафҳои барномаи қабулшудаи соҳа чӣ гуна ҷараён дорад? барои посух гуфтан ба ин ва дигар суолҳо ба студия даъват кардем ходими калони илми шуъбаи моҳипарварӣ ва харгӯшпарварии институти чорводории академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон Акрам Ҳоҷиевро. хуш омадед ба барнома. нахуст мехостам бифаҳмам ки харгӯшпарварӣ аз дигар соҳаҳо чӣ афзалият дорад ва иқлими тоҷикистон барои нигоҳбини чанд намуди он мусоид аст. хушбахтона соли 2022 таҳти рақами 150 барномаи рушди соҳаи харгӯшпарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон қабул карда ва амалӣ карда шуда истодааст ки асосан барои афзалият додан ё ки дигар аз соҳаҳо мо агар дида бароем соҳаи харгӯшпарварӣ яке соҳаи мисол камхарҷу сердаромад мебошад. агар мисол дар як сол мо метавонем ки то агар як харгӯш то 30 сар агар харгӯшбача агар таваллуд кунад мо дар як сол метавонем то 2000-3000 мисол харгӯшро парвариш карда дар шароити иқлими тоҷикистон бисёр муносиб мебошад ва барои ҳамин ин барномае ки қабул гардааст ин айни муддаҳо мебошад ва дӯстдорони харгӯш ҳам бисёр дар ҷумҳурии тоҷикистон чӣ хеле ки ба мо маълумат тибқи маълумотҳои оморӣ ба дасти мо расидааст хушбахтона бисёр натиҷаҳои хубро ҳам мо дар оянда интизор ҳастем. ташаккур. хӯроки харгӯшро чӣ ташкил медиҳад ва онҳо дар кишвари мо истеҳсол мешаванд? харгӯш ҳамахӯр аст лекин бисёр нозук ки мебошад. барои ҳамин аз алафҳои тару тозаи юнучқа агар мо истифода барем бисёр хуб мешавад. баъд манам ба карами тоҷикӣ мегӯем карам ва гулкарам сабзӣ ва дигар ҳамин полезиҳое ки дар ҷумҳурии тоҷикистони азизимон ки офтобрӯя ҳасту парвариш меёбанд фаровон ҳастанд. мо танқиси аз ин ва хӯрокҳои консентратив аз қабили мисол камбикормаҳои махсус гардонишудагӣ ки ҳастанд дар соҳаи харгӯшпарварӣ ё паррандапарварӣ дигор ки истифода мебаранд мо васеъ истифода хусусан дар асоси хӯроке ки харгӯш мо мегӯем мо танқисӣ ҳам мумкин ки накашем. аз як сар харгӯш дар як сол мо метавонем то 30 сар мисол харгӯш ки то 12 харгӯш мисол таваллуд мекунанд. дар давлатҳои пуриқтидори дунё масалан Италия, Дания, Германия асосан гӯшти харгӯшро истифода мебаранд. барое ки ҳозир тамоми олимо ҳамин мехоҳанд ки гӯшти сур камтар шавад, гӯшти сафед зиёдтарак шавад. яъне гӯшти мурғ, гӯшти моҳӣ ва гӯшти харгӯш. яъне бартарияти бештар дорад. бартарият ва аз ҳисоби агар саломатӣ ҳам меояд дар таркиби гӯшти мисол харгӯш мана витаминҳои B6, B12, фосфор, фтор, калсий, калий ва микро макро элементҳои зарурӣ дар таркиби гӯшти харгӯш ва гӯшти парҳезӣ зуд ҳазмшаванда бисёр ҳозир меку дар давлатҳои пуриқтидор ки мо сафарҳои корӣ мекунем мебинем ҳақиқатан дар харгӯшпарварӣ дар онҷо бисёр ривоҷ равнақ ёфтагӣ ва тоҷикистон мо шароити худ дорад ки бояд мо ҳамин хеле барнома талаб мекунад бояд аз ин зиёд бояд заҳмат кашем. барнома қабул шуд моҳи марти соли 2022 ва то амалаш то соли 2026 аст ва дар ин муддат шумораи харгӯш ва зотҳо ба чӣ қадар расонда мешавад ва нишондоди соли нахусти амали барнома ва дар соли 2023 чӣ гуна буда? мо хусусан сар мекунем фақат аз соли 2023 ки баъде ки барнома қабул гардид ва амалӣ шуд ки ҳозир айни замон ӯ кораш рафта истодааст. хушбахтона баъди ҳамин қабули барнома аз ҳисоби барномаҳои давлатӣ ки дар соли 2023 қариб ки 300 000 маблағ ҷудо гардид ва харидории 600 сар харгӯшҳои зотҳое ки ба иқлими тоҷикистон тобоваранд харидорӣ гардида
ба хоҷагиҳои ба вилоятҳо алахусус агар мо қайд кунем хуб мешавад. Ба вилояти Бадахшони кӯҳӣ 84 сар, вилояти Суғд 160 сар, Бухтар бошад 130 сар, минтақаи Кӯлоб 100 сар ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 126 сар. ҷамъоҷам 600 сар харгӯшҳои зотҳои ки ба иқлими ҷумҳурии Тоҷикистон тобоваранд харидорӣ гарда тақсимот карда дода шуд. Асосан соҳаи харгӯшпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин қисми аҳолиро ташкил мекунад. Зиёда аз 90% қисмати аҳолӣ бо парвариши харгӯшҳои маҳаллие ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз намуди мисол азимҷусаву сафеду, азимҷусаву ва фландеру, шилшиладори серетӯи ҳамино ки дар иқлими ҷумҳурии Тоҷикистон тобовар мебошад бисёр хуб ба роҳ монда шудааст ва дар оянда институт мисол ки шӯъбаи моҳипарварӣ ва харгӯшпарварӣ ки таъсис дода шудааст, корҳои илмӣ, корҳои тадқиқотӣ дар як хоҷагӣ хурде ки дар мо дорем хоҷагӣ Валиҷон, дар онҷо корҳои илмӣ мо рафта истодааст ва дар оянда мо метавонем ки зотҳои нави худро ҳам пешкаш намоем. 600 сар харгӯш харида ба маблағи 300,000 сомонӣ ба аҳолӣ тақсим гардид. оё мегуфтед ки ин харгӯшҳоро аз куҷо дастрас кардем, чӣ намуд харгӯш буданд ва ройгон аст тақсим кардан, чӣ гуна аст? ин тибқи маълумотҳои агентии хариди мол ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди новшед харидорӣ намудааст аз хориҷ берун, намуди мисол сергӯшт азимҷусаҳоро харидорӣ намуда ва ҳақиқатан ройгон ин аз ҳисоби барномаҳои давлатӣ ки мебошад ки дар тарҳрезӣ шуда дар барномаи харгӯшпарварӣ барои соли 2020-26 ҳақиқатан ҳам ройгон ҳамин 600 сарро ба хоҷагиҳои ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон ба ноҳияҳо вилоятҳо тақсимот карда додаастем ки мо дар оянда аз ин пурсон шуда ва барои зоти ҳамино аз дигар ин зот ба зоти дигар мо мубодил кардан бояд корҳои илмии худмонро ба пеш мемонем. гуфта метавонем ки дар оянда ҳамин соҳаи харгӯшпарварӣ зиёд мегардад, гӯшти онро мо васеъ бад истифода мебарем, ба бозор ҳам мебурем. аввал бозори худро қонеъ кардан дар кор. дар сурати пурра амалӣ гардидани барномаи соҳа ба саноати мамлакат ва таъмини амнияти озуқаворӣ чӣ таъсир мерасонад? мо боварӣ комил дорем ки то соли 2026 агар барномаи амалӣ гардид барномаи харгӯшпарварӣ ки истеҳсоли он бояд то 1000 тонн мисол гӯшт истеҳсол шавад, марҳила ба марҳила омада то соли мисол 2026 мо агар аз барнома гирем, агар дар ҳамин ҷо гуфта шудааст ки зиёда аз барои харидори агар 600 харгӯшҳо ки бошад, агар соли мисол 2024 бояд ҳамин истеҳсоли гӯшти харгӯш ба 580 тонна расонида шавад. лекин мо аз барнома шинос шуда баромадем ки қариб ки то 500 тонна имконият дорем ки мо айни замон, лекин дар оянда вақте ки ҳамин барнома амалии хубро агар натиҷаи хуб ки рафтан гирад, агар дар соли 2026 бояд ба 1000 тонна расонида шавад. лекин боварӣ комил ҳаст ки ин чӣ месояд ва ин дар як ҷои гӯштро намегирад, ин муоинаи онро мо бояд кор кард барои саломати технологӣ ки бо вазорати технологияи нав мо ҳам ҳамкориҳои зишт дорем ки онҳо ҳам бояд аз ҳамин пӯсти вай, аз муоинаи вай бояд ҳамин ба роҳ монанда истеҳсол ва коркарди онро. ҳамаи имкониятҳоро мо агар самаранок истифода барем, дар Тоҷикистон шумораи харгӯш ва гӯшт чӣ қадар истеҳсолш ба чӣ қадар расонда мешавад? агар хуб дарк кунем, мо агар аз рӯи ҳамин барномаи давлатӣ хуб дар боло қайд карда гузаштем ки аввалин бор аст ки дар ҷумҳурӣ барномаи махсуси соҳаи харгӯшпарварӣ мисол қабул гардид ки аз тарафи пешвои миллат президенти муҳтарами мо Эмомали Раҳмонови қабул гардид. ин ҳам бошад, ин як такони ҷиддӣ дар соҳаи кишоварзӣ мебошад ва дар оянда мо боварии комил дорем ки тибқи оморҳо агар 100 000 агар харгӯш ба қайд гирифта шуда бошад, ин ҳам кам ҳаст. мо медонем ки қисмати аҳолӣ дӯстдорони парвариши харгӯш беҳад зиёд мебошанд ва дар ояндаҳои наздик мо метавонем ки истеҳсол аз аввал хусус истеҳсоли харгӯшони гӯштиро, баъдан муоинаи онро, баъдан пӯсти онро мо васеъ ба роҳ монда метавонем.
бина ба маълумоти вазорати кишоварзӣ ба ҳолати 1 январи соли 2024 дар ҷумҳурӣ беш аз 90,000 сар харгӯш парвариш меёбад. чаро имрӯз дар дуконҳои пойтахт ва умуман дар инҷо шуморашон кам аст дар фурӯш? мо бовари комил дорем ки дар оянда дуконҳои махсус дар барнома омадагӣ, дар барномаи давлатӣ омадагӣ ки бояд шаҳру ноҳияҳои вилоятҳо роҳбарият ҳокимиятҳои давлатӣ бояд нуқтаҳои фурӯши гӯшти харгӯшро ба роҳ монанд. мо ҳам хурсанд мешавем дар оянда бояд ҳаминро кора монем ба роҳ монем. 90,000 ки шумо тибқи маълумотҳои омурӣ ёки маълумотҳои вазорати кишоварзӣ ки ба даст омадааст, ман боз такрорам шава мегӯем ки ин кам аст. барое ки дӯстдорони харгӯш дар ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр ҳастанд. хоҳишмандем агар аз оморҳо нағз дар ноҳияҳо мисол агар ҳаминро ҳолати ҳамин харгӯшпарварро дида бароянд, агар мо метавонем ки дучанд зиёд бошад бояд. чаро ин соҳаи сердаромади бахши кишоварзӣ дар ҷумҳурӣ ба таври дилхӯр рушд накардааст? то ҷое ки огоҳем ин соҳа нав аст. барои рушди минбаъда чӣ тадбирҳо меандешед? боз такя ба ҳамин барномаи давлатӣ мекунем ки чӣ хеле ки мисол ҳамин соҳаро ҷудо озод кардагӣ буданд аз андозҳо, аз боҷҳои гумрукӣ. агар дар оянда як соҳаи харгӯшпарварӣ агар мо ҳамин хел ривоҷ равнақ диҳем, агар мо ба ҳамин натиҷаҳо ҳақиқатан дар натиҷаҳои солҳои пешин дар соҳаи харгӯшпарварӣ хеле суст ба роҳ монда шудагӣ буд. ягон хоҷагии намунавие ки давлатӣ бошад ки дар оҷо 1000, 2000, 2000, 5000 агар харгӯш парвариш карда мешуда бошад нест. ва мо бояд кӯшиш ба харҷ диҳем ки чӣ аз тарафи илм бошад, чӣ аз тарафи истеҳсолотчӣ бошад, бояд ҳамин соҳаи харгӯшпарварӣ ривоҷ равнақ дода аз тарафи олимони соҳавӣ, аз тарафи донишгоҳи аграрӣ мисол тахассуси ҳамин соҳаи харгӯшпарварӣ хуб ба роҳ монанд, агар мо ба натиҷаҳои хуб омада мерасем. ҳоло мушкилии асосии соҳа дар чӣ аст? мушкилии асосӣ ҳозир айни замон ки дар ҳамин чӣ мекунем, аз ҳамин нарасидани мисол мо ҳамин бо дӯстдорони харгӯш вомехӯрем қафасҳо, баъд дорувори мисол барои яке бемориҳои хафноки доранд, инҳо аз ҳамино камкам танқисӣ мекашанд. ба мо бисёр тариқи телефонӣ ба шӯъбаи мо муроҷиат мекунанд. баъд мо бисёр ба одамое ки мисол сахт сару кор доранд ба ҳамин ба онҳо мисол маслиҳатҳои худ тавсияҳои худамонро пешкаш мекунем. то ин вақт бисёр ба мо муроҷиат кардагианд. фақат мушкилии асосии онҳо ҳамин раҳои ёфтан аз ҳамин касалиҳое ки хафнок ба ҳамин соҳаи харгӯшпарварӣ яке дучор мегарданд. ин шамолхӯрӣ дорад, ишкамдардӣ дорад, дигар касалиҳое ки дорад ки тез харгӯшро мисол мечаспату мегирад. ба паррандапарварӣ дорад ҳақиқатан, лекин ӯ ин нозуктар аст харгӯшпарварӣ. қафасҳо бисёр вақт воридотӣ мешаванд ва аз истеҳсоли худӣ ҳам ҳастанд ки устоҳои мардуме ки ҳаст ки бо харгӯшпарварӣ сару кор доранд, онҳо метавонанд ки худашон ҳам чӣ кунанд. лекин қафасҳои махсус аст ки барои талаф наёфтани мисол харгӯшпарварӣ мисол онро истифода мебаранд. аз берун аз хориҷ мисол ворид кардан мисол айни муддао мебошад. аз куҷо масалан ворид аз кадом давлатҳо бисёр хориҷ? мо бисёр вақт бо ассотсиатсияи харгӯшпарварони русиягӣ дар барномаи давлатӣ омада гуфтагӣ ки бояд бо ҳамин ассотсиатсия ҳатман бояд ҳамкориҳоро зид ба роҳ монда шавад. дар асоси чизки ассотсиатсияҳои русиягӣ ҳамин коти муҳаммад ба роҳ мондани ҳамкорӣ бо шӯъбаҳои русиягӣ ассотсиатсияи умумиҷаҳонии илмии харгӯшпарварӣ. мо бо инҳо чандин маротиба тариқи интернет суҳбатҳо гузарондем. онҳо ҳама вақт тайёранд. мо бисёр наздик бо ҷумҳурии ӯзбекистони бародар дорем. аз русия, беларусия кати мо метавонем ки аз онча зотҳои нави онҳоро ворид намуда бо дурагакунии мисол харгӯшҳои маҳалли худамон як зоти сергӯшт, серпашро мо бояд ба пешниҳод намоем. дар барнома ҳозир гуфтагӣ ки дар базаи донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шотемур бояд ихтисоси соҳаи харгӯшпарварӣ бояд ташкил карда шавад ки махсус барои таъсиси ихтисоси харгӯшпарварӣ ин вобаст карда шуд ба вазорати кишоварзӣ, академияи кишоварзӣ ва донишгоҳи
аграри Тоҷикистон ба номи Ширишкушо Темур ки бояд дар онҷо тахассуси соҳаи харгӯшпарварӣ бояд таъсис дода шавад. Баъдан ба мо метавонем ки мутахассисони соҳаи харгӯшпарвариро баргардонем. чӣ пешниҳодот доред ҳамчун коршинос ҳамчун мутахассис дар ҳамин сан? пешниҳоди мо ҳамин аст ки ҳамчун аз ҷиҳати илмӣ гирем агар бояд мо бо ҷумҳуриҳои ҳамсоя Беларусия, Русия, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон бояд мо ҳамкориҳои илмро зич монда намуди харгӯшони сергӯшту серпашму серпӯсти оно ки барои истеҳсолоти мо заруранд ва ба гӯшти он ки мо рағбат дорем, мо бояд ҳамин корҳоро ба анҷом расонем. Семинарҳо, мизоҳои мудаввар, баъд дар шаҳру ноҳияву вилоятҳо бо дӯстдорони харгӯшпарварон вохӯриҳо гузаронда тавсия ва маслиҳатҳои худро мо пешкаш кунем. Ин бисёр айни муддаҳо мебошад ва барои асосан барои алалхусус мутахассисони варзидае ки соҳаи харгӯшпарвариро хуб ба роҳ монанд ки барнома хуб бошад соли 2026 тамом мешавад, лекин баъди тамом шудан бояд тамоми халқ таваҷҷӯҳи дигар зоҳир намоянд ки барои зиёд ё ки ҳамин дигар намуди харгӯшҳоро бояд парвариш кунанд дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Китобчае ки дар дасти ман аст намуди харгӯшҳое ки дар Тоҷикистон парвариш карда мешавад ям хуб ба роҳ оварда монда шуда намуд ва парвариши харгӯшон дар шароити Тоҷикистон. мисол азимҷӯшаи сафед, мисол великанҳои калон ё ки шилшилаи советӣ, шапаракҳо ва заринмӯй. Заринмӯй дар хоҷагиҳои пеши якта хоҷагӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ амал мекард бо номи бобо ҳоҷи бобо. дар ҳамонҷа ҳамин заринмӯй ҳисоб парвариш карда мешуд ки ин мӯй бисёр як талаботи беҳад дар бозори ҷаҳонӣ талаботи калон дорад. ана инро ҳам мо метавонем ки дар оянда ба роҳ монем пешкаши ҳамин ҳавасмандони мисол харгӯшпарварон пешкаш кунем. ташаккур ки устоди азиз даъвати моро пазируфта ба студияи Фонус минбари андеша ташриф оварда ба суолҳои мо посух гуфтед. ин буд барномаи фурсати баён ки манзури шумо гардид. бо барномаҳои ютуб канали ҷумҳурият бимонед.